ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони доимии канали мо. хуш омадед ба видеои навбатӣ. умеддорам ки писандтон меояд. ҳозир мехоҳам барои шумо абаяҳоро нишон диҳам аз фирмаи La Mirage. чӣ хеле медонед ин фирмаи туркӣ якм сортаи бренди туркӣ ва ҳозир ма якта ба якта нишон медиҳам. нархошон 850 сомониян. ҳам маламерка доранд, ҳам баҷшмерка доранд. ҳамин модело кадомеш ки дар кор бошад, мисол метавонед ки дар мо нависед, ба мо нависед, рақамҳои мо ҳаст дар рӯи экран WhatsApp шумо нависед, бо ма пурратар мефаҳмонам. ҳамино ҳамаш абая беҳад ва ёи хушрӯ новинкаҳои фасон набинед, ҳам пешаш, ҳам қафош, ҳам хе сангчакорӣ кардагиай сангчаҳои якм сорт, ҳама ино зебову шин намеистанд дар тана. бисёр ҳам интихоби васеъ доранд. бинед чӣ хел моделҳои гуногунай, ҳар хелаяй як модели мисол такроркунанда нестай, ҳамаш ҳар хелай. ина бинед, ана ин намудаш фақат қафош вай дора, хе блеск дора ӯ сангча дора, дигар тарафош ҳам хе оддияй аз пеш. ино размер доранд ҳамашон, ҳам баҷшмерка доранд, ҳам маламерка доранд. шумо метавонед ба мо нависед, мо доставка мекунем. видеоро ман аз бозори Корвон тарафи Пажарка 10-12 196 контейнер ба навор гирифтагӣ ҳастам. мисол касе мехоҳад ки худаш рафта мустақилона бороро аз наздик бина, метавонед ки як маротиба рафта бинед хутон. ина бинед чӣ хел моделҳои фасон омадагӣ ҳаст. дар инҷа инчунин намихе куртош ҳастай. ҳозир ино 850 сомонашанд. ана ҳозир бошад ман барои шумо ҳамин нусхаҳоро вайш буромадагиай. бори Тошкент вай бошад. ина бинед, ана ин Тошкентай ҳаминода паделка кардагиян. нархҳои ино агар хато накунам 350 сомонияй. ҳозир чанд ранг дора, ҳамаи рангоша бо пурратар кадама нишон метиҳам. ина бинед, як маротиба метавонед нархҳоро бо хутон рафтан амин суроғае ки ҳозир барои шумо ма гуфтам рафта аниқ кунед. ин тарафе ки ҳозир мебинед ҳамаш 850 сомонаҳо буд туркиё. ана ине ки ҳозир айни замон дида истодаед, ин 350 сомонае. ҳамин туркиёра паделкаи Тошкент, паделкаи Ӯзбекистон 350 сомон. Ӯзбекистон бори хушрӯам дора, паделкаҳои хушрӯшам дора. мисол ҳамин туркиё бар ин мекунан ва баъзеҳош ҳастае ки мисол 150, 130, 180 аст ва ё дигарчиан. мисол ана ино бошад. ине ки ҳозир камака қиматтаракай нархошон, ино ҳам сифатшон хубай, ҳам худшон дигартаран. духту ҳама тарафа. адамине ки дар берун аст, анамин 4 ранг, ино ҳамин 350 сомонае. як маротиба бо метавонед ки рафта нархҳоро хутон аниқ кунед аз наздик. то размери 58 дора ино. чӣ хеле гуфтам, ҳам аз амин нусхаҳо 850 сомонаи туркиш ҳастай, ҳам бори Бишкек ҳаст, бори Ӯзбекистон ҳастай. ана ва ё жимпирои дароз коричневӣ ва серие ки мебинед, ино нархошон 500 сомон, 450 сомон. ино бори Ӯзбекистонан ва ҳаст инчунин ҳамин дарозо. ина қафоша бинед, ин дигарош бошад, ҳамаш жимпиро турецкиян 850 сомониян. абаяе ки ҳозир мебинед дар дасти фурӯшанда, и абаяи ваяй мрамор. чӣ хеле медонед ҳозир шарфҳои мрамор беҳад мода шудагиай. ана абаяҳои мраморам буромадагиай 850 сомон. ана ин моделаш боша, ин халатай аз болош ранги ҳамхе хуремсултон омадагиай, ҳамхе аз ду тараф гипюр тур. ана ин шифон ҳамроҳи La Mirage якҷоя шудагиай. дидед, бо аз қафошам ҳамхе аделкаи хушрӯ дора. хулоса ҳамаи ҳамин ва ё ҳастай абаяҳову куртоҳои туркӣ наличиада ҳастай. кадомеша ки хоҳед бо хутон рафта аз наздик бинед. касе ки дар Тоҷикистон аст, мисол имконияти рафта худаш мустақилона дидан дора, рафта як маротиба тамошо кунед ин магазина. а касе ки мехоҳад ки мо бихарем, мисол мо доставка кунем, пас дар рақамҳое ки рӯи экранда ҳастай нависед дар WhatsApp
ё ин ки голос равон кунед. албатта ки ман барои шумо мефаҳмонам. илтимос ва ёра суроғара ман дар видео аллакай гуфтам ки 10 дарвоза тарафи пажарка 196 контейнер. илтимос аз рӯи ҳамин суроға ки рафтанӣ бошад. ина суроғаи пурра ҳамин қадарай. баъзан ман ҳамаи ваёша гап мезанам, суроғаоша гап мезанам. бисёр видеое ки фурӯшандо розӣ ҳастанд суроғаоша гап задан, ман мефаҳмонам. хулоса бинед чӣ қадар фасон. ҳамаш чӣ тавре гуфта будам новинка. боқӣ дӯстони азиз саломат бошед. умед дорам ки писандтон гашт.